ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домтиҷ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 2 сентябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 166 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағам ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза навормон 12 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 80 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Квартираи бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 80 000 сомонӣ. Духонага дар Душанбе бо нархи 210 000 сомонӣ ва боз якта дигар квартираи бо ремонти нав дар Душанбе бо нархи ҳамагӣ 198 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои фурӯшии срочнӣ ва арзон. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуб аз даст натиҳен. лайк монед барои зиёд шудани просмотрҳои видео ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои навимо бохабар бошед. барои реклама дар канали Домтиҷ ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи фоиданок. тамошобинони гиромӣ, ба шумо ширкатеро тавсия метиҳем, ки барои гузаштани сарҳади Россия ва Қазокистон, яъне пересечения границы, ба шумо кӯмак мерасонанд аз ҷои макон ба ҷои макон. мошинҳои нав ва тоза бо тамоми шароитҳои беҳтарин аз ҷумла Wi-Fi, кондитсионер ва ғайра таъмин мебошанд. ҳамаш қоидавӣ ҳаст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аст. ҳар дуи рақам WhatsApp, имо, Telegram доранд. аз номи канали Домтиҷ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Домтиҷ тавсия метиҳад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 80 000 сомонӣ. як хонага мебошад дӯстони азиз, ҷойгир аз дар цоколни этаж. цоколни этаж кадоме надонад, ин таги якум ошёнаи бинои новостройка мебошад. дӯстони азиз, марҳамат, ин суратҳои подъезд мебошад. рости гап он қадар таъмир надорад. худи бино новостройка аст. мутаассифона соҳибаш маслиҳати хонаи нанавистагӣ. хона бо ҳама шароитош гипроземда ҷойгир аст. назди заправкаи Тоҷирон ҳамаи транспорт ҳаст. дар назди хона кӯчаи Навбаҳор мебошад. доми 2 дроб 9. хона бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. ва дӯстони гиромӣ, соҳиби хона маслиҳати хонаи нанавистагӣ, лекин аз рӯи суратҳо маълум аст, ки маслиҳаташ кам мебошад. нархаш ҳамагӣ 80 000 сомонӣ. яке аз арзонтарин хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Ҳувайдуллоев 238. 9 сотиқ замин мебошад. замини ҳавли калон аст. 4 дар хона дорад. боз долон ҳаст. таххона яъне подвал, баня, кухни, анборхона, чакдонхона дар берун мебошад. дар пушти хона боз мағозаи хӯрокворӣ ҳам ҳаст бо чизу чораш, ки ин мағоза дар нархи хона дохил аст. дӯстони азиз, яъне баробари хона шумо соҳиби магазин ҳам мешавед. боз оғили ду ошёнага дорад. хона ҳамаи чизро дорад, ҳама шароит дорад. бо мебелош қатӣ фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизош меистанд. дӯстони азиз, дар хона нархи ҳавлӣ 350 000 сомонӣ ва бо ягон хона дар шаҳри Душанбе алишам мешавад. квартира бошад. дӯстони азиз, дар даруни шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. WhatsApp доранд. аз номи канали Домтиҷ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона бо барқ ва об таъмин аст. ҳама вақта мебошанд 24 соата. боз метавонед ҳафз кунед бе ягон мушкилӣ. ҳуҷҷатошам ҳамаш 100% мебошад. марҳамат дӯстони азиз, варианти бениҳоят хуб дар шаҳри Кӯлоб мебошад. 9 сотиқ замин дорад ва боз дар пушти хона мағозаам ҳаст, ки ба ҳамин хона тааллуқ дорад. дӯстони азиз, марҳамат, фурсатро аз даст натиҳен. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон мебошад. дӯстони азиз, назди пост ва наздикии терминалу дарвозаи шаҳри Душанбе. ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар панҷум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошёна иборат мебошад.
нархи хона 210,000 сомонӣ чиқале ки мебинед хона бад абои таъмир мебошад. марҳамат дӯстони азиз ва тамошобинони гиромӣ боз хотиррасон мекунем ки назди бинода мағозаи хӯрокворӣ, дорухона ва дигар чизҳои лозимӣ ҳастанд. Транспорт хатиам мушкил нест дӯстони азиз. Ва аз ин минтақа боз як хонаи дигар ҳаст, лекин аллакай таъмир дорад, камтар пас пешниҳод мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабуз. 6 сотиқ замин, 14 хона, кухни, баня алоҳида мебошанд. Подвал дорад, таъмир қатъӣ. Об 24 соат ҳаст, ҳавли калон мебошад. Нархаш 260,000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран ҳастанд. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. ва тамошобинони гиромӣ, як чизро хотиррасон карданем. мутаассифона баъзе мизоҷонамон ба рақамҳои барои рекламаи мо занг зада хиёл мекунанд ки ин рақамҳои соҳиби хона мебошад. Не дӯстони азиз, ин рақамҳо танҳо барои реклама мебошанд. рақамҳои соҳиби ҳар як хонае ки мо дар каналмон рекламаша мепартоем да ҳамон рӯи экрани видео навистагия дӯстони азиз дар таги нархи хона. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем бо диққат видеоҳоро тамошо кунед. агар мабодо ҳамин видеоҳоро ё ки номерҳои моя ба ягон шиностон агар равон кунед, пешакӣ огоҳшон кунед ки ин номерҳои барои реклама мебошад, номерҳои соҳиби хона нест. номерҳои ҳар як соҳиби хона видеода навистагиай дар таги нархаш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, ин хеле хубтар аст. шумодам хубтар аст ки примои да соҳиби хона занг занед, примои қатъи соҳиби хона гап занед бе ягон хел посредник. раҳмати калон барои фаҳмиданатон. мо боша навормона давом медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ дар поёни Корвон ҷойгир аст дӯстони азиз. пеши пост, лаби роҳи Калонда, дар поёни дом мактаб аст дӯстони гиромӣ. тамоми магазинҳо ҳаст, супермаркет, дорухона ва ғайра. як хонага мебошад бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои навастройка қарор дорад. магазинам кунӣ мешавад. хона ремонти нав кардагӣ, ҳуҷҷатош, техпаспорт, ҳама ҳуҷҷат хулас тайёр аст. нархаш бошад 198,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дар таги нархи хона навистагиа дӯстони азиз. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш. аз маркази ноҳияи Вахш 700 метр дур мебошад. хона дар байни садики рақами 7 ки 50 метр ҳамагӣ аз хона дур аст ва мактаби рақами 56 ҷойгир аст дӯстони азиз. яъне садик мактаб дар наздики хона аст ва тақрибан 300 метр дуртар аз беморхонаи калони ноҳияи Вахш ҷойгир аст. минтақаи хуб мебошад. хона дар якум мошина ҷойгир аст. аз айду дар хона, як ошхона ва тақрибан 1.5 сотиқ замин иборат аст дӯстони азиз. дар ҳавлӣ як сурфа бо болопӯш, ҳамоми берунӣ ва даруна, аловхона дар дохилаш чакдон аст. оби доимӣ аз трубаи зеризаминии марказии ноҳияи Вахш гузаронида шудааст. дар дохили ҳавлӣ аст ва дар бари хона дегдонча, яъне ҷои пухтупаз, пеши ҳавлида чойлоб, токи ангур мавҷуд аст дӯстони азиз. ҳоҷатхона битонироват карда шудааст ва аз хона ҳамагӣ 20 метр дуртар аст. тамошобинони гиромӣ, нархи хона 240,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. аз номи каналмон муроҷиат кунед тамошобинони гиромӣ. ва дар ҳамин видеои хона худи соҳиби хона ҳамаашро бениҳоят хуб фаҳмондагианд тамошобинони гиромӣ. барои ҳамин метавонем ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. ба шумо ҳамини видеоро пурра шароӣ мекунанд бо овозошон. ҳамаашро бениҳоят хуб фаҳмондагианд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 7 километр 50 метр айроҳ дур мебошад. мактаб, садик, поликлиника назди хонадай, 14 хона, як веранд, кухни, ванна, 2 ҳоҷатхона, 2 подвал аст ва 2 ошхонага мебошад. канализатсия, свет, об ҳамаш ҳаст. таъмирам дорад. 1.5 сотиқ замин мебошад. нархаш 500,000 сомонӣ боз савдо мешавад дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри
душанбе ҷойгир аст. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем хонаи дуошунаga мебошад. дар якум ошуна ду дархона веранд, баня, ҳоҷатхона. ин дар якум ошуна. дар дуюм ошуна боз ду дархонаи дигар, баня, ҳоҷатхона. хонаҳо таъмир доранд, об ва барқ ҳаст. ҳуҷҷатошам ҳамаш 100%. гирди хона маҳкам мебошад, дарвоза дорад. марҳамат, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. ҳар ду рақам WhatsApp доранд. рақамҳое ки охирашон 19 мебошанд боз имоям доранд. дӯстони азиз, нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ва хотиррасо мекунем ки ин наборҳоя ба мусоҳиби хона равон кардагиянд. мо ускор нишон кардагием. агар хоҳед ба пуррагӣ наборҳои хонаро тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо равон мекунанд, ба ҳазур тамошо мекунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ, пештар номаш Московский буд. дӯстони азиз, 5 дархона дорад, таъмири миёна. нархаш 240 000 сомонӣ боз арзон мешавад ва иваз ҳам мешавад. бо квартира дар шаҳри Душанбе болои сумметм сехонага бошад, мегӯяд соҳиби ҳамин хона. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аст. рақамҳои Россия, WhatsApp, имош кор мекунад. ҳавли 6 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, ва боз такрор мекунем, квартира хати тарафҳои саховат гипрозем 46 бошад. аз ҳамин тарафҳо квартира бошад, иваз мешавад. дӯстони азиз, марҳамат, вариантатонро пешниҳод кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, бозорчаи Дӯстӣ мебошад. пеши части Саидшоҳда ҷойгир аст. политехникум нарафта. баъди таъмир аст. хона дар хона ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. духонага бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар 4 ошунаи бинои навастройка. худи бино аз 10 ошунаи иборат мебошад. нархи хона 415 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, минтақаи хуб мебошад. минтақаи хулас ки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд. дӯстони азиз, марҳамат. ва хонаам чӣ хеле ки мебинед таъмири хуб дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, номи пештараш Корхонтепа, кӯчаи Ҳоҷи Шариф. 3 сотиқ замин мебошад ва 4 дархона дорад. дӯстони азиз, кухни, ванна, коридор, хулас ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, аз рӯи суратҳо маълум аст ки хона коробка мебошад, яъне бе таъмир. нархаш 280 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ҳастанд. мегафон лайв доранд. дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи заминии фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, маҳаллаи Варашили, Аҳмадбозор, 3 километр дур мебошад. 11 сотиқ замин аст. об дорад дар пешаш, оби ариқ. аз наздикии ҳавли дарё мегузарад. барқ ҳам дорад, шпанг дорад, сета бокс дорад. дӯстони азиз, нархаш 220 000 сомонӣ мебошад. ҳуҷҷатош 100%. номерои Россия фақат WhatsApp-шон кор мекунад, дастиш кор намекунад. дӯстони гиромӣ, барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, яхонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои навастройка. хона бе таъмир мебошад, яъне коробка, ҷойгир аст дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд, пеши мактаби 23. фақат пули нақд ба фурӯхта мешавад, мегӯяд соҳибаш. нархаш 165 000 сомонӣ савдо дорад. ва ба ҳамин набор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 455 15 дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед ва наборҳои пештараи моам тамошо кунед. дӯстони азиз, ва барои дастгирии мо ҳатман ба каналмон обуна шавед ва ёру рафиқотона ба каналмон даъват кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.